осорхонаи мардумшиносӣ ба номи Михаил Степанович Андреев Институти таърих, бостоншиносӣ ва мардумшиносӣ ба номи Аҳмади Дониши Академияи илмҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон аз моҳи сентябри соли 1981 фаъолияти худро шурӯъ мекунад. аз солҳои 1946 то ин ҷониб ҷамъоварии ёдгориҳои таърихию фарҳангӣ бо ташаббуси ҳамон шарқшиносон ва олимону этнографони рус ба роҳ монда мешавад, ки аз соли 1946 то ин ҷониб дар ҷамъоварӣ намудани ёдгориҳои таърихӣ инчунин ороишоти занонам дохил мешавад, ки дар як қисмати толори намоиши экспозитсиони осорхонаи мардумшиносӣ бошад, ороишоти занона ба маърази тамошо гузошта шудааст. ба ёдгориҳои таърихие, ки дар осорхонаи мардумшиносӣ ба ҳунари заргарӣ дохил мешавад, гарданбанд, қулфи гиребон, ҳалқаҳо, гӯшвораҳо, дастпонаҳо ва дигар ороишоти занонаро бештар ба 3 қисм ё ин ки 4 қисм ҷудо карданд. ҳунари заргарӣ яке аз ҳунарҳои маъмултарини халқи тоҷик ба ҳисоб меравад, ки дар ин гӯшаи осорхонаи мардумшиносӣ намунаи ороишоти занона, гарданбандҳо, тавқ, бозубанд ва ҳалқаҳо ки аз нуқраю моҳраҳои марҷон омода гардиданд, ки ин ҳам ҳунари дасти заргарони қисмати шимолии Тоҷикистон мебошад, мутааллиқ ба охири асри 19 ва аввали асри 20. дар ин гӯшаи навбатӣ бошад намунаи туморчаҳо ба намоиш гузошта шудааст, ки бештар дар гузашта ин намунаи туморҳоро заргарон махсус омода мегардонанд барои ҳифозат аз қувваи бадӣ. дар гӯшаи навбатӣ намунаи ороишоти занона ҳунари дасти заргарони Истаравшан, Исфара, Конибодом ва минтақаҳои шимолӣ бештар ба назар мерасад, ки ба онҳо ҳалқаҳо, дастпонаҳо ва гарданбандҳо дида мешавад, ки ба ҳамин ороишоти занона яке аз ҳамон ороишоте ки дар инҷа диққатҷалбкунанда аст, бештар ё ин ки якчанд вазифаҳои худро дорад. махсус бонувон назди заргар рафта фармоиш медоданд, ҳам барои истифодаи сарсӯзанӣ, ҳам барои пок кардани гӯш, ё ин ки пок кардани қош, ё ин ки пок кардани зери нохун ва дубора ба чашм сурма кашидани бонувон. аз рӯи бархе аз маълумотҳо бештар ҳунармандони заргар аз ашёҳои хоме ки ба ҳамин ҳунари заргарӣ машғул мешуданд, онҳо бештар аз нуқра, тилло, мис ва муҳраҳои марҷон ё ин ки тангаҳо бештар ороишоти занонаро омода мегардонданд. ва аз рӯи боз маълумотҳое ки бошанд, боз дар ҳамон шаҳри Бухоро бештар дар дукон ё ин ки дар бори ҳамон шоҳ як дуконе будааст, ки танҳо барои омода гардондани тангаҳо, ки ин намунаи тангаҳоро метавонанд ҳунармандон имрӯз дар ороишоти занона ё ин ки дар гузашта то охири асри 19 дар ороишоти занона истифода мебурданд. ин намунаи ороишоти занона бошад, танга марҷон ё ин ки ҳалқаҳо дохил мешавад, ки бештари инҳо чунин ороишотҳо аз тангаҳо, чӣ агар гарданбанд бошад ё ин ки чӣ ҳамон туморчаҳо бошанд.
тавре ки гуфтем ҳамаи ҳунармандон ба ҳунар ё ин ки омода гардондани чунин ороишоти занона машғул мешаванд ва онро ҳам ба таби дили ҳамон фармоишгар омода мегардонанд. Ва дар гузашта бештар бонувон дар сари кокул ё ин ки давоми кокулҳои худашон чунин намунаи ороишотро истифода мебурданд, чӣ аз нуқра бошад ё ин ки муҳраҳои ранга. бештар ҳар як ҳунарманде ки ба чунин ҳунар машғул мешавад, онҳо аз рӯи тарзи сохташон ё ин ки чӣ ашёи хомашон аз як минтақа ба минтақаи дигар ба куллӣ фарқ мекунад. бештари ороишоти занонаро аслан бонувон чӣ агар ороишоти каҷак бошад ё ин ки бибишакҳо бошад, ҳангоми арӯсияшон истифода мебаранд. имрӯз ҳам ҳамон намунаи ҳунарҳое ки тарзу сохт ё ин ки нусхае ки дар гузашта ҳунармандони заргар омода мегардонданд, ҳунармандони имрӯзаи заргар ҳам ба онҳо машғуланд ки дар ин гӯшаи навбатӣ намунаи сохт ё ин ки ҳамон ороишоти занонае ки дар давраи истиқлолият ҳунармандон ба ин ҳунар машғуланд ва имрӯз ҳам ҳамон нусха ё ин ки шакли ҳамон ҳунарро омода мегардонанд. дар гӯшаи навбатӣ зеби гардан, ҳалқаҳо ва дастмонаҳо ба назар мерасад ки инҳо ҳам ҳунари дасти ҳунармандони қисмати шимолӣ ва инчунин аз Бухоро ҳам ба намоиш гузошта шудааст ки мутааллиқ ба охири асри 19 ва аввали асри 20 мебошад. дар гӯшаи навбатӣ намунаи ороишоти занона ҳунари дасти заргарони қисмати ҷанубии Тоҷикистон аз он ҷумла дохил мешавад ҳамон дастпонаҳо, гарданбанд, баргак, зеби гардан, қулфи гиребон, ҳалқаҳо ва туморчаҳо ки ин намунаи ороишотро бештар ҳунармандони қисмати вилояти Хатлон омода мегардонанд ва он ҳам бештар аз нуқра, муҳраҳои ранга омода мегардад. Дар гӯшаи навбатӣ бошад намунаи ҳамон ороишоти занонае ҳаст ки бештар арӯсон ҳангоми тӯи арӯсию домодиашон ин намуди ороишотро ба бар мекарданд. қоштило, зебигардан, қуштумор, тавқ, дастпонаҳо ва ҳалқаҳову бозубанд. дар омода гарониндани тарзи ороишоти занонаи ҳар як минтақа аз як минтақаи дигар фарқ мекунад аз рӯи тарзи сохташон ва аз рӯи ашёи хоме ки онҳо истифода мебаранд. бештар онҳоро ба қисмати шимолӣ ва ҷанубӣ тақсим кардаанд ва имрӯз ҳамаи ҳамон ҳунармандоне ки дар гузашта кадом нусха аз рӯи қолабҳо ё ин ки махсус рамз ё ин ки ороишотеро ки онҳо омода мегардонданд
бештар имрӯз ҳам дар байни ҳамон ҳунармандони мо дида мешавад ки чӣ қадар таваҷҷӯҳи имрӯз бонувон ҳам ба ҳамин ҳунари ороишоти гузаштаи халқи тоҷик таваҷҷӯҳ додаанд.